салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза перевод ба банкист. хата 1000 рубл 128 сомону 20 дирам. алиф бан 1000 рубл 128 сомону 20 дирам. перевод ба картаи Орион бон 1000 рубл 126 сомону 60 дирам. ма картаи Амонатбонка ҳамеша баротон тавсия медиҳам. Курс дар картаи Амонатбонк ҳамеша 4 сомон, яъне ки 2 сомон фақат баландай курс. барои ҳамин бардори азиз, ҳоло курс дар картаи Амонатбонк 1000 рубл 128 сомону 20 дирамай, дар картаи Душанбеситӣ бошад 1000 рубл 126 сомону 60 дирамай. бардори азиз, барои ҳамин ҳама вақт ба 2-3 карта проверка кунед, барое ки курсҳо фақат ҳозир яъне ки разница доранд. хуб, мо 1000 рубл 125 сомон 90 дирам. Спитамент бан 1000 рубл 126 сомону 60 дирам. Амонат бан 1000 рубл 128 сомону 20 дирам. 100 доллар 1005 сомон. 100 евро 1145 сомон. Коммерс банк 1000 рубл 125 сомон 90 дирам. перевод ба картаи Душанбеситӣ 1000 рубл 125 сомону 80 дирам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.